Ассалому алайкум дӯстон. Чанд соат пеш мо ба шумо мусоҳибаи Нурулло Алиевро бо забони тоҷикӣ пешкаш карда будем, ки ӯ гуфта буд, ки ба ӯ ташкилоти AMC Fight Nights ба тавре ваъда дода будааст, ки ба ӯ муҳориба пешниҳод мекунад. Ҳамакнун дар ин бора худи Камил Гаджиев, президенти ташкилот, ба гуфтаҳои Нурулло Алиев муроҷиат кард. Мо инро ба шумо ба таври пурра ба забони тоҷикӣ тарҷума кардем. Аз ҳамин хотир бо диққат суханҳои Камил Гаджиевро гӯш кунед. Ман аллакай видеоро тамошо кардам ва номи видео аллакай маро дар ҳайрат гузошта буд. Ва ман фикр кардам, агар сухан дар бораи ман бошад ё ин ки дар бораи ҳамкорони ман бошад, ман инро ҳамчун таҳқир мешуморам ва ошкор кардани ҳақиқатро ман дуруст мешуморам. Чунки ман ин гуна суханҳоро ҳеҷ гоҳ ба дигар вақт намегузорам. Ман барои корномаи худ ё ин ки барои ташкилот намегӯям, ки ҳамаш беҳтарин бошад. Дар куҷое ки ман ҳақ набошам, ҳамеша ҳаракат мекунам, ки ҳамин гуна инро ба худ қабул кунам. Аммо вақте ки ман ноҳақӣ нисбат ба ташкилотро мебинам, ман ҳеҷ гоҳ ин тавр намегузорам. Дар ин ҳолат ман инро ҳамин тавр паси сар кардан намехоҳам. Чунки дар ин ҷо аз номи видео ва фикр накарда сухан рондани Нурулло чунин метобад, ки мо нафароне ҳастем, ки ба гуфтаҳои худ ҷавобгар нестем ё ин ки чизеро ваъда додем иҷро накарда бошем. Ҳеҷ кас ба Нурулло, ба намояндагони Нурулло ҳеҷ чиз ваъда накардааст. Мо ҳатто дар ин бора бо як намояндаи ӯ ҳам суҳбат шуда будем. Ҳатто ман аз ӯ ин саволро аниқ кардам. Ӯ низ чунин меҳисобад, ки ҳеҷ кас ба Нурулло ваъда надодааст. Мо гуфтушунидҳо карда истода будем. Мо ин муҳорибаро ба нақша гирифта будем. Бо якчанд шартҳое, ки ман ба ту ин шартҳоро нишон дода будам. Ман намехоҳам инро нишон диҳам, чунки ин сирри шахсии ҳар як нафар мебошад. Ман дар ин муҳориба якчанд шартҳои худамро доштам, ки дар муҳориба тамошобинони муайян бошад ва ҳамшарикони тиҷоратӣ биёянд. Аз рӯзи аввал ман инро гуфтам, то он замоне ки ин шартҳо иҷро нагарданд, муҳориба баргузор намешавад. Барои чӣ Нурулло ба Таиланд рафт? Барои чӣ ӯ чунин фикр кард, ки 18 март ё ин ки дигар сана ӯ муҳориба мекунад? Барои чӣ ӯ дар мусоҳиба гуфт, ки постер буд? Ҳеҷ гуна постери расмӣ аз тарафи ташкилоти AMC Fight Nights пешкаш нагардида буд. Бале, агар мусоҳиба ба таври расмӣ аллакай эълон мешуд, пас постер пешкаш мегардид, аммо ҳеҷ гуна постер набуд. Ҳамаи шумо мухлисони азиз моро дар саҳифаи иҷтимоӣ пайгирӣ мекунед. Шумо ҳеҷ гуна постер надида будед, чунки ҳеҷ гоҳ бо ягон нафар ман дар ин бора розигӣ ва дастамро надодам. Аз рӯзи аввал ба ман муроҷиат мекарданд, аммо ман гуфтам, ки агар ин шартҳо иҷро карда шаванд, пас мо ташкил мекунем. Онҳо гуфтушунидҳо мегузаронданд, ба назди ман бо мурури вақт бо хабарҳо бармегаштанд. Хабарҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ на он қадар дилхушкунанда буданд ва ман мегуфтам, ки агар ин тавр бошад, пас ҳеҷ гуна муҳорибае нест. Ман ҳамеша инро тасдиқ мекардам ва дар бораи оне ки Нурулло аллакай омода шуда истодааст ва дар ҳолати баромад кардан қарор дорад, ман дар ин бора аз Мариф Пиреев хабардор шудам, ки ӯ ба ман гуфта буд, Камил, метавонӣ дар ин бора каме шарҳ диҳӣ? Ана ман шарҳ додам ва фаҳмондам, ки барои ман ин гуна муҳориба вуҷуд надорад. Ман ҳеҷ гоҳ инро назорат накарда будам. Ҳамааш 3-4 моҳ пеш бо Таварес оғоз шуда буд. Гуфтанд, ки бо Таварес муҳорибаро пешкаш мекунем. Ман гуфтам, фикри хуб, биёед ташкил мекунем. Баъд ба назди ман баргаштанд ва гуфтанд, ки Таварес наметавонад. Ман гуфтам, хуб, рақиби дигарро кобед. Баъдан мо гап мезанем. Пас аз ин якчанд ҷангавари дар он дараҷа қарор надоштаро ба ман фиристоданд ва ман гуфтам, ки не, намешавад. Ва баъди ин онҳо Турухилиро ба ман фиристоданд. Ман гуфтам, фикри хуб. Баъдан вақте ки тоҷикон ба ман муроҷиат карданд, ки биё ба Турухилио шартнома равон мекунем, ман гуфтам, ки ҳеҷ гуна шартнома намефиристам, дар ҳоле ки шартҳои гуфтаи ман иҷро нашуда истодааст. Ин таздиқи навбатии ман мебошад. Ман ба Турухилио шартнома нафиристодам, ба Нурулло Алиев шартнома нафиристодам, аренаро аниқ накардам, бо касе шартнома набастам. Боварӣ дорам, аллакай фаҳмо гашт. Дар мусоҳибаи моҳи феврал, ки ту аз ман гирифта будӣ, ман оиди ояндаи ин муҳориба гуфта будам, ки ҳеҷ оянда надорад ва ман оиди мухлисони тоҷик гуфтаниам, ки бо ҳамаашон хуб муносибат мекунам, барои он ки онҳо аз таҳти дил мухлисӣ мекунанд. Онҳо варзишгарони худашонро дӯст медоранд, онҳо беҳтаринанд. Аммо ман фикр мекунам, ки айни ҳол мухлисони тоҷик маро дастгирӣ намекунанд, чунки суханҳои маро нодуруст тарҷума карданд, нодуруст фаҳмиданд. Ба ман паёмакҳои нодуруст ирсол карданд, аммо ман худамро нафаре меҳисобам, ки дар рушду нумӯи варзиши ММАи тоҷик саҳми худамро гузоштаам. ҳатто дар Тоҷикистон турнир мегузарондам. Ҷангаварони тоҷикро ҳамеша ҷалб мекардам ва ба ҳеҷ касе ваъдае надода муҳорибаи Нурулло ташкил накарданам ташкилоти ман ва худи ман арзандаи таҳқиру суханҳои дағалонаи мухлисони тоҷик нестем. Ҳеҷ гапе не, дар он ҷо тарҷумаи нодуруст буд. Акнун худи ҳозир Нурулло дидаву дониста, ки ӯ чӣ гуна ҷамъияти калон дорад, дар мусоҳибаи ӯшатайка иҷозат медиҳад, ки фикр нокарда сухан ронад. Ва худи ҳозир ман аз ин лаҳза истифода бурда муроҷиат мекунам. Нурулло, агар ту мард бошӣ, биё бо ҳам вом мехӯрем.
ӯ бояд дар рӯ барои ман нишинад ва бигзор агар ӯ ба ман исбот карда тавонад ки ман ба ӯ муҳориба ваъда кардам ва ӯ бо хоҳиши ман ба Таиланд ба машқу тамрин рафт, пас ман аз тамоми халқи Тоҷикистон бахшиш мепурсам. Агар ин гуна набошад, пас ман фикр мекунам ки Нурулло бояд бахшиш пурсад, чунки ӯ бо гуфтаҳои нодурусти худ мавҷи таҳқирро ба тарафи ман ва ба тарафи ташкилот сар дод. Ту комментарияҳоро хондӣ? Ҳамчунин Камил гуфт ки агар ту бо Нурулло дар алоқа баромада тавонӣ ин наворо ба ӯ бифирист. Нурулло, агар ту мард бошӣ, пас биё суҳбат мекунем. Ҳамчунин худи ту ба ӯ дар ҳолати сабти мусоҳиба пешкаш кардӣ ки то ки ӯ бо ман вохӯрад. Ман дар ҳамон ҷо будам. Чаро наомад бо ман ҳамсуҳбат нашуд? Агар ман ӯро дар он ҷо медидам, ба наздам даъват карда мегуфтам ки Нурулло, ба ту кӣ гуфт ки ту муҳориба дорӣ? Дар ҳоле ки ин барои ман лозим нест ва ман уҳдадор нестам ки ба касе чизеро фаҳмонам. ҳозир уҳдадорам ки фаҳмонам. Мо бо ӯ рӯзи аввал нест ки шинос бошем ва ман мегӯям ки дар бораи муҳорибаи пешина ман ҳамаи уҳдадориҳоямро ба ҷо меовардам ва ӯ низ ҳамаи уҳдадориҳоро ба ҷо меовард. Ҳамин гуна буд ва ӯ дидаву дониста ки ман дар ҳамон иморат қарор дорам, ӯ ба назди ман наомаду ин саволро ҳал накард. Дар ҳоле ки ту ба ӯ пешниҳод кардӣ ки бо Камил ҳамсуҳбат шавед. Ӯ дар ҷавоб гуфт ки Камил дар бораи чӣ гап занам? Ҳаст сухане ки гап задан дар кор аст. Ман гап дорам. Бо ӯ дар алоқа бароед. Ҳангоме ки ин мусоҳибаро ман дидам, ман рақами дастии Нуруллоро кофтам, аммо дар китобчаи ман рақами ӯ нест, чунки ман бо ӯ дар ягон ҳолат рӯбарӯ гап назадаем. Бо одамони ӯ гап мезадем ва нафароне ки муҳорибаи ӯро ташкил мекунанд. Ба мухлисони тоҷик бошад гуфтаниам ки мухлисӣ карданро давом диҳед. Ба нафароне ки ба ман суханҳои на он қадар хуб менависанд, ба шумо бошад гуфтаниам ки шумо танҳо ба худатон зарар мерасонед, на ба ман, гуфт дар мусоҳиба Камил Гаджиев. Хуб дӯстон, мисли ҳар вақта инро мо ба шумо ба таври дақиқ ва фаҳмо тарҷума кардем. Мақсади мо муноқиша мондани касе нест, ё ин ки аз нофаҳмии ҷанговарону ташкилот хайб қапидан. Мо танҳо ҳақиқатро ба шумо гап мезанем. чӣ гунае ки мегӯянд, ҳақиқат ҳамеша ошкор мегардад. Он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. мо танҳо ба шумо пешниҳод кардем. хулоса баровардан ин кори ҳар яки шумост. раҳмат ки бо мо ҳастед ва моро пайгирӣ мекунед. То видеоролики навбатӣ, хайр. Salom, dar gam mardek tasallo.